истеҳсоли либосҳои мактабӣ дар коргоҳҳои дузандагии Тоҷикистон имсол бояд ба 1 миллион адад расонда мешуд. аммо аз омор бармеояд ки то 1 август беш аз 20% ин нақша иҷро шудааст халос. масъулони корхонаҳои истеҳсолӣ аз он изҳори ташвиш мекунанд ки барои ҳамин миқдор маҳсулоти тавлидкардаи худ низ харидор пайдо карда наметавонанд. аз чӣ бошад ки мо ҳамон дархости кардагие кардем, мо ҳамаша то имрӯза духта тайёр кардем, лекин харидорӣ чӣ хел бошад, ҳамагӣ мана 20% харидорӣ шудааст. масъулон камхаридор будани либосҳои мактабиро аз мушкилоти аслии коргоҳҳои соҳа арзёбӣ мекунанд. гуфта мешавад ки дар сурати саривақт харидорӣ шудани маҳсулот онҳо вазъи молиявии худро беҳтар ва ҳаҷми истеҳсолотро афзун карда метавонанд. имрӯзҳо дар миқёси кишвар зиёда аз 200 корхонаyu коргоҳҳои дӯзандагӣ фаъол мебошанд. дар мавриди пайдо гардидани маблағҳои озодигардон ин корхонаҳо метавонанд боз бештар ҳаҷми истеҳсолро зиёд намоянд. дар ҳамин ҳол масъулони вазорати маориф ва илми кишвар мегӯянд ки онҳо волидонро ба харидории либоси мактабӣ аз корхонаҳои ватанӣ маҷбур карда наметавонанд. ин ниҳод дастурамали либосҳои тавсиявии хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумиро таҳия ва тасвиб кардааст ки ҳар як хонандаро ба риояи ҳатмии он муваззаф мекунад. аммо вазорат танҳо иҷрои талаботи либоси мактабӣ, ранг ва намудро тавсия додааст, на корхонаи дӯзандагӣ ва арзиши онро. ин маҷбурӣ нест, чунки дастурамол ба ҳама дастрас аст ва аз рӯи дастурамол ҳар як муассисаи таълимӣ бевосита метавонад дар асоси ҳамон қарори шӯрои педагогӣ ва маҷлиси кумитаи падару модарон гузаронда мешавад ва ин интихоб аз тарафи волидайн баромонда мешавад. масъулони вазорати маориф ва илм сабаби камхаридор будани либосҳои мактабии корхонаҳои ватаниро ба арзиш ва сифати онҳо рабт медиҳанд. соли гузашта ки бисёр волидайн аз корхонаҳое ки бо онҳо шартнома доштанду либоси мактабӣ вақти пешниҳод шуд харидорӣ накарданд. ин ҳам ба арзиш вобаста дошт ва ҳам ба сифати маҳсулот вобаста дошт. барои ман бисёр хоҳиш мекардам ки корхонаҳои истеҳсолӣ барои ҳамин хел нофаҳмӣ нашудан ҳам ба сифати маҳсулот мувофиқи талаботи стандарти корхонаҳои давлатӣ ба миён гузошта аҳамият диҳанд, ҳам волидайн аз арзиши он қаноатманд бошанд. мо хоҳем ки маҳсулоти мо ҳам бо сифату бо нархи арзон агар ба фурӯш равад, мо бояд таваҷҷӯҳ ба ин самт дошта бошем ва падару модарро мо ҳеҷ вақт иҷборӣ ба харидани ин ё он либосе ки талаботи фарзанди он ё ки худи онро қонеъ карда наметавонад маҷбур карда наметавонад. тарроҳону мутахассисон барои ҷалби таваҷҷӯҳи толибилмону волидайни онҳо беҳтар кардани сифати матоъ ва тарҳи либосҳоро зарур дониста, ҳамчунин ба инобат гирифтани табъу завқи ҳар як хонандаро муҳим мешуморанд. мактаббачагон бисёри духтарон бачагон ҳастанд ки ба хушругии либос аҳамият медиҳанд. дигар давлатҳо либосҳои зебо зинат мебароранд, талабагон онҳоро маҳқул мекунанд, маҳқули дил мекунанд. мо бояд аз онҳо пешрафта бошем. мутахассисон мегӯянд ки барои ҳар як толибилм бояд мувофиқ ба қадду қоматаш либос омода кард. яке аз сабабҳои камхаридор будани маҳсулоти корхонаҳои ватанӣ маҳз ба ин масъала диққат надодани онҳо арзёбӣ мешавад. барои ҳар як шахс мактаббачами вай каломи духтарами писарами вобаста аз ҷуссаш хоҳиши бача ягон ҷода ягон корхона ба назар намегирад. намепурсим бача ки ту чӣ хел ранг кастум пӯштана мехоҳӣ ё чӣ хел бошад моделаш. мана падару модарат ту ба англия ва америка мана ин либоса овардааст, ту то 10 сол бос ҳамина мепӯшӣ. вай мегӯд ман ина дӯст медорам. чун ана ҳамон мода гирифта агар дозим агару бачаи худаша фикраша ба назар гирим, ҳам матоба ҳам модаш ба вай фикри ман ки маҷбур канам дар кор намешавад. ҳама бача ҳамона худаш пӯшида омдан мегирад. дар ҳамин ҳол бозори либосҳои мактабӣ дар Тоҷикистон таҳти назорати ҷиддӣ гирифта мешавад. бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ минбаъд ҳама гуна либосҳои мактабие ки аз хориҷи кишвар оварда мешаванд, танҳо пас аз ташхиси агентии Тоҷик Стандарт ба бозор ворид хоҳанд шуд. гуфта мешавад ки ин иқдом бо мақсади ҳифзи саломатии кӯдакон ва ба хотири дастгирии истеҳсолоти дохилӣ амалӣ мегардад.
طبق این قرار لباس مکتبی باید 60% از نخ پخته و تا 35% از سینتتیک عبارت باشد. متخصصان یعنی کارخانه‌ها باید دانند که از کدام متا استحصال می‌شود. یعنی متایی که استحصال میشن برای سر لباس مکتبی، برای کرتواری، برای شیم کاستوم، برای استرواری باید که از متاهای آمیخته عبارت باشند. متایی که از نخ طبیعی 60% و نخ سینتتیکی 35-40% رو باید که تشکیل دهند. کارشناسان همزمان با راه‌اندازی دوخت لباس‌های مکتبی در داخل کشور استحصال متاع لازمه برای این گونه لباس را مهم می‌دانند. حالا کارخانه‌های ساحه آنها را اساساً با استفاده از متاع و اشیای یاریرسانی خارجی آماده می‌سازند. سال جاری استحصال متاع برای دوختن لباس‌های مکتبی در کارخانه نساج خوجند براه مانده شد، ولی متاع تولید شونده در اینجا برای تمام کارگاه‌های جمهوری کافی نیست. نساج خوجند می‌تواند در مورد پیشنهاد گردیدن فرمایش‌ها کارخانه‌های و کارگاه‌های دوزندگی جمهوری را با متاع‌های دوخت لباس مکتبی تأمین سازد و این کارخانه در یک سال می‌تواند زیاده از 2.5 میلیون متر مربع چنین متاع‌ها را استحصال نماید. کارخانه‌های ساحه نورسایی متاع برای دوخت لباس مکتبی، اینچنین فرنیتور یا مساله یاریرسان را از عمده‌ترین مشکلات خود ارزیابی می‌کنند. با نظر داشتین راه‌اندازی خط تکنولوژی استحصال متاع‌ها برای لباس مکتبی در زمینه کارخانه‌های عملکننده هم از جهت اقتصادی و هم برای حفظ سلامتی کودکان و نورسان مهم دانسته می‌شود. مسئولان برای افزودن استحصال لباس‌های مکتبی در تاجیکستان رفع مشکلات دائمی نبودن فرمایش‌ها، ناکفایتی دوزنده‌های صاحب کسب و اجرا نشدن شرطنامه‌ها با مؤسسه‌های تعلیمی را لازم می‌دانند.